бетанаффус бо Зарнигори Рустам. айзони дил, бори дигар ба ҳамаи шумо рӯз бахайр. барномаи бетанаффус мустақиман идома дорад. ёдовар мешавем ки имрӯз дар меҳмонии мо қарор доранд яке аз ҳунармандон, сарояндаи шинохта ва ҷавони хушсадои тоҷик Никрус. Шуморо ба студияи радиои Ҳамсадо хуш омадед мегӯем. Саломат бошед. Раҳмати калом ки даъват карден. Зинда бошед. Кам мешадам хеле. Як вақто дер мекунем. рости гап бисёр пурсиданд, гуфтанд ки аслан соати 13 буд меҳмони шумо куҷост? Бисёриҳо ҳатто занг заданд. Аслан барои аз пушти ҳамин режими хоб бисёри санъаткоро хайр шумо ҳам худтон медонед ки бисёри санъаткоро ҳамашон дуруст ҳама ҳамин чӣ мегӯянд идеяу ҳама ҳамин вдахновениё ва сано ҳама шаб мебиёяд. Барои ҳамон мо одамои ҳамин шави рӯзона хоб мекунед. мо имрӯз шуморо хобрӣ намондем. хоб нарафтам рости гап. Умуман биём гуфта хоб нарафтам. лекин боз дер шуд. Неки бо дер кардам. боке нест. хуш омадед. Чӣ гуна аст табатон айни замон? Нағз. мушкил набуд то ба инҷо омада расидан, баромадан? Не, уқа фарме нестам, мақсад мебурам. Проблема нест. Не, омадан проблема набуд. 100%. Ҳоли уқа хобам надорам. ҳоли як соатҳои 4-5 бо хоб мебиям. Ана ба баҳона бо режима соз мекунам. имрӯз хоб намерам, шав сари вақт мерам, хобам мезанам. яъне шуморо зуд дават карда истодан дар кор ки шумо ба як реҷа дароеданд. ҳар рӯз як рӯз дават накунем, бо вайрон мешинасерам. хуб Никрус, анакнун ки сухани мо, суҳбати мо бо шумо оғоз ёфт, ман мехоҳам аз ҳамон аввалин рӯзҳое ки шумо ба Душанбе омадед, худро чӣ гуна дарёфтед? қадамҳои аввалини шумо умуман ба санъат дар як шаҳре ки то як андоза барои шумо бегона буд, муҳит иваз шуд, одамон дигар шуданд. аз аввал вақте ки шумо омадед чӣ гуна мақсадҳо дар пеш доштед? чӣ хел ҳамин сар шуд қадамҳои аввалинатон ба сароидан? в первую очередь вақте омада будам Душанбе беҳад хурсанд шуда будам. барои чӣ? Барое ки шаҳри калон возможностиҳо бисёр. Ман пешаи дар шаҳри Бустон, пеш номаш Чикалс буд, дар онҷа зиндагӣ мекардам. Барои ман бисёр шаҳри майда, шаҳри Чикалс шаҳри спокойни, ҷои одамои уже аз 50 боло. Барои ман беҳад зиқ мешудам дар ҷо. вақте Душанбе омада будам беҳад маъқул шуд. шаҳри калон, ҳама кору бор, хеле имкониятҳо бисёр. чӣ корае набошед, имкониятҳо зур. омада будам аввал якум фикри куҷо хоб рафтан, ҷои зист, ягон сум кор кардан, шикама сер кардан. якум ҳамин фикрҳо буданд. офитсант кор мекардам. пешхизмат бахшиш. дар куҷо? дар як заведение буд, паблик паб буд номаш. пеш ози паблик паб дар дигар ҷо, пеш дар чӣ буд, дар ҷое ки ози Нацбанк мешава ку. хуб, бонки миллӣ. ҳамон қафои ҳамон бонки миллӣ ба ҳамонҷода вай буд. паблик паб буд. кор мекардам. офитсиант кор мекардам. ин фикр ба сари шумо аз куҷо омад ки корро аз пешхизматӣ сар кунед? ё он кас пешниҳод кард? пешниҳодам кардану, но пешхизматӣ чиш нағз ки бисёр вақто на хайр бо шумо маро исправлят кардан на опыти корӣ мепурсанд. таҷрибаи корӣ лозим нест. таҷрибаи корӣ лозим нест. саволҷавоби зиёдатӣ нест. саволҷавоби зиёдатӣ нест. мутахассис будан дар кор нест. мебиёи як моҳ имконияти беҳтарин. имконияти беҳтарин мебиёи як моҳ мебинанд, худшон ёд метиҳанд, баъд кор мегиранд. та мақсад ранги стажировка мегӯянд ку. барои ҳамун кори 100% бедаводо бешӣ, медурои ҳамин камтар вай мешӣ, хеле меҷунбӣ, кора бурдан мегирӣ. но беғайр аз пешхизматӣ кор кардан. онҷо ҳам шабона кор мекардед? аз аввал кори шумо шабона буд? аз аввал. барои мана фаҳмен бахшиш. амбоки нест. баъд ман дар
ва ёи шабонам дар заведени шабонам кор кардагӣ барои ҳамун режима ҳамун вақтам хеле омадагӣ. Беғайр аз ин масъалаи суруд, масъалаи сарояндагӣ ин чизоро ҳеҷ вақт аёд намебаровардам. Ҳама вақт чӣ хел сар кардед? Кӣ сабаб шуд? Чӣ сабаб шуд? омада будем як шиносо дугонаи модарам тавсия доданд ки пеши тахмини Рамазон равам. барое ки вай хишона доштан як мактаби ҳами вокални студия хишона доштан. Вокалисти пурқудрат дар замони ҳозир. Бале, албатта. Ва чӣ мегӯянд, маълима мегӯянд, маълимаи ба фикрам пеш барои ҳами кадоме ки ҳами фикра мекунад ки мақсад ма овоза чӣ кунем бо зуртар хонам, чӣ кунем дуруст бароҳ монед, кор кард кунед, чӣ кунем слуха нақс кунем, чӣ кунем ягон мелизморо ёд гирем. Ай апай тахминада профессионалтар одам ба фикрам аки ҳам кас хафа нашаванд, он не ки именно барои ҳами як каси дигар ёд додан барои устодӣ тавсия медиҳед ба навкорон. тавсия медиҳам. Маблағаш пардохташ чӣ хел буд? Қимат набуд барои шумо? Пардохташ намедонам, он не ки дигаро пардохт ман медонам ки дигаро аку мақсад пардохт мекарданд. дугонаи модаратон буданд ку? Не барои дугонагӣ барои чизо не ман омадам хай апай тахмина худшон дида буданд ки имконият ухан набуд. маҳдудтар имконият. Ман талабаи синфи 10 ё синфи 11 будам. Барвақт омадед? Синфи 11 будам. Омадам дидам ки худам кор мекунам, меҷим бу мақсад хеле ҳаракат мекунам. Бахшиш як бор дигар ҳаракат дидам ки ҳаракат мекунам, хай имконият бисёр нест. Барои ҳаму дигаро сум месупоридам, мана бесум гирифта будам. Гуфта будам ки мақсад хай маҳорат дора, овозаш нағзай, барои ҳаму дастгирӣ кардан. Шумо ягон бор ҳисси кунҷковитон боло нашуд? Аз ягон кас напурсидед ки дигар ҳамун нафарҳое ки дарс меомӯзанд ва ё чӣ қадар маблағ месупоранд? Ҳамин шумо бояд фаҳмед қимат маблағ шашуд. Намедонам ба худо қасам. Намедонед. Хуб, Никрус, инак рафтед барои овозро ҷур кардан, тайёр шудан ба сароидан. Дар куҷо якун маротиба чӣ хел ба суруд сароидан оғоз кардед? Суруд сароия ма пеш аз душанбе сар карда будам. Якум бор ма ба фикрам чанд ҷода нақл карда будам. Якум бор дар шаҳри вақте дар шаҳри Ҳози Бӯстон Пешчикаловск зиндагӣ мекардам. Ҳамин як гап бор омада буд ки озмуни овози тиллоӣ ҳамин сарояндаҳои ҷавона ҷамъ кардистанд, шаҳр ба шаҳр гаштанд. Вай ҳамин якум давраш ҳам хеле буд, шаҳр ба шаҳр мегаштанд. Баъд давомаш дар душанбе мегузашт. Аммо як рафтем дар омадам, дарак надоштам ки на овоз дорам, овоз надорам. Хеле як мехостам ки ҳавас пайдо шуд. Дар телевизион худма як бор бинам мехостам. Бисёртар ҳавас ҳамида буд. Дидед баъд? Дидам, дар омадам, хондам, гузаштам. Беҳад хурсанд шудам. Ана онҷо даври дуюм душанбе омадем, даври дуюмам гузаштам. Ана даври сеюм нагузаштам. Чӣ сабаб шуд нагузаштед ба фикри шумо? Ягон омодагиам надидем. Тайёрӣ надидед? Ягон тайёрӣ надидем. Даже ҳамон мусиқие ки мақсад мусиқие ки ман мехондам, ҳамон суруде ки мехондам, ҳамон мусиқиш мо ҳамон даже соз тайёр накардем. Хеле айги ҷои ҳамон ёфта будем, хеле ваяш сифаташ паст буд. Наоборот ҳамон сароидани мана бо якбора баттар кардан. Ҷое ки нақстар кунам, баттар кардан. Шумо тайёрӣ надиҳед? Тайёрӣ надидам. Баъд ҳамун доварои ҳамун озмун биромадан берун, пеши модарам биромадан, гуфтанд ки маълум аст ки умуман тайёрӣ надиден. Баъд гуфтанд ки ҳамин писаратон маҳорат дорад, истеъдод дорад. ҳамин агар шумо ҷиддӣ аз пайи ҳамин чиз шавен, ояндаш нағз мешавад, худо хоҳад. Бале. Гуфтанд ки ҷиддитар аҳамият дида ҳамин чиза. Соли дигар ҳатман биёен, иштирок кунед соли дигар, не ки хушу тайёрӣ дида биёен. Ба соли дигар омадем. Соли дигар бо иштирок кардем. Соли 2013 озмуни яке аз
победителёи ҳамун озмуни овоз тилоишон ғолибон. Ба як чизга ҳам гум. хуб гӯш ами мекунед. яхе одамо комментариё менависанд дар инстаграмҳо яхе одамо дар ҳар ҷо ҳарчи менависанд. хай ман мефаҳмам рост мегӯянд ки дар тоҷикистони забони адабии тоҷикӣ нағз намедонӣ. не ки ман мефаҳмам ягон ҷои хубӣ надорад. безебаи хеле ҳеҷ қадар тавсия наметиҳем ки мақсади хеле ранги ма ба як азоб забони адабии хиша гап занам. не ба ҳар ҳол забони шумо фаҳму аст. Сабаб дар чист? Сабаб дар чист? Ма дар шаҳри боя бурга мегӯм Бустон, пеш Чкаловск буд вай шаҳр. бале Ман дар медонам, шаҳри Бустон хуб медонам. дар Чкаловск калон шудагӣ. Ман вай шаҳр аз даврои пеш шаҳри дар даврои СССР ҳамунҷа русзабонҳо зиндагӣ мекарданд. ман ҳамон ки вақти калон шуда будам бисёриҳо урусҳо буданд. яъне шумо ба бохча мактаби русӣ мактаби русӣ буд, боғчаи русӣ буд, ҳама чи русӣ буд аз кӯдакӣ. ин хе бошад ба шумо қарсак задан дар кор ки шумо ба забони тоҷикӣ гап задед. раҳмат саломат бошед. раҳмат. барои ҳамон мана фаҳмен бахшиш як ман бор фикр дига. мекунам мефаҳманд тамошобинон ва шунавандаҳо инчунин. хуб Никрус, ана ҳамин тавр яъне ки аз аввали оғози ба ҳамин раҳ омаданатон шуморо модаратон дастгирӣ карданд. бале дар оила ягон нафар буд ки умуман дар оила авлоди шумо ягон санъаткор буданд ё ин шумо ягона нафаре ки ҳамин хел дурахшидед баромадед? ба ман гуфтанд ки падарам месароидам дар даврои ҷавонишон дар шаҳри дар Ванҷ. мо асли ватан ҳамуҷа. аҷоиб. ин навгонӣ аз Помир ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. падар ҳамуҷа месароиданд, ту ёда мерафтанд, мақсад як аккордеон доштанд, банда нақл кардан, аммо аккордеон хати месароиданд, гӯш мекарданд, беҳад таъриф мекарданд, мегуфтанд овозаш нағз. Не ки падарам аз пай ҳамин чиз шудагӣ не. Месароид, сароянда нашуданд. Сарояндаи касбӣ нашуданд, лекин месароиданд. Месароиданд барои худшонда мақсад. Но кадоме шунавидагӣ буд, мақсад ёру рафиқои падарам ки дар ҷое мебинам мегӯянд ки беҳад овозшон суруд ва маҳоратшон шунидани буд, хуб буд, форан буд. беҳад нағз буд овозшон. хуб, Никрус омад, аз озмунҳо гузашт, аз даврҳо гузашт, овоз ҳам тайёр ҷур кард, ҳамроҳи тахмина Рамазон ва ҳама гуфти гапҳо ошним пас шуд. Давомаш куҷо ба пухтан сар шуд? яъне ки сароидан саҳна якум бор. Ба ҳар ҳол нобаст аз оне ки аллакай аз чанд зинаҳои санҷиши гузаштаӣ пеши мардуми бисёр ба саҳнаи калон бори нахустин ба фикрам камтар ҳаяҷоннок аст. чӣ хел сар кардед? ки дастгирӣ кард? дар куҷо сароиданро сар кардед ки бар ивазаш ба шумо то як андоза пардохтам карданд? вақте ки уже як фоида расида сарояндагӣ бигем. рости гап акнун шумо дигар пешхизмат набудед ба фикри ман. Зиндагиро пеш бурдан дар кор. Ман умуман ҳами сароянда ба гуфти ма ҳамун вақте ки ҳамин чиз фоида мерасонаш, вақте ки пурра сароянда ҳисоб мешавад, вақте ки сурдои худша мебурорад. вақте ки сурдои худта надорӣ ва мақсад дигар ҷода мегарди, сурдои дигарро мехонӣ, и камтарак одамо ҷиддӣ қабул намекунанд. шумо сурудои киро месароидед? сурудои бисёртар урусӣ, тоҷикӣ, сурудои намедонам, далер назарро бисёр месароидам сурудошона. тақрибан ман бахшиш соли 2021 ман парида Россия рафтам. мехостам сурудо ба забони русӣ кунаму дар Россия маъшҳур шавам. барои чӣ? барое ки мехостам ки мо ҳам тоҷикоам дар уровни СНГ, дар уровни мақсад миравои уже оста раҳ ёбем. И ба маънои вай надорад ки ман мехостам равома иҷа чи не. ман наоборот мехостам ки как тоҷик ба сатҳи як баландтар санъатро муаррифӣ кунед. та санъати тоҷика муаррифӣ кунам, ба санъаткорои тоҷика муаррифӣ кунам. баъд як ним сол пас коро камтар туғрӣ нагирифтанд. камтарак ситуатсияи дунёам ҳар хел шуд. рости гап ҳолатҳои сиёсии давлатҳо шуд, нестабилность гуфти гапо сар шуд. хестам омадам Тоҷикистон. якум фикр кардам чӣ кор кунам.
чикор кунам баъд якум чизе ки бисёр шуд ҳолате ки шумо аллакай ба шубҳа рафтед, шояд мепартоед, давом медиҳед. Ин гуна ҳолатҳо буданд? Беҳад бисёр. ҳар як боре ки ягон суруд, ягон чизга мекунӣ, аз таҳти дил ягон кор мекунӣ, мепартои, одамо қабул намекунанд ку. И хеле бисёр меша санъаткорда. Ё ки суст қабул мекунанд, мотивация меғалтад. Уже хоҳиши пеш бурдан мемирад. Сахти бад. ҳар рӯз ҳамин фикрам. Як рӯз худамро чӣ ҳис мекунам. Ягон сурудам нағз меравад, зуд хурсанд, хе мекунам, ба ин сатҳо мерасам, хеле мекунам плано. Як рӯз дига камтарак ягон чи ба планои ман туғрӣ намегирад, камтарак дига тараф ягон кор меравад, сар меша. Ина бо намешам, ман ҳички намешам, мара ҳичка гӯш намекуна. И вақтода ана ҳамин вақте ки ҳар замоне ки шумо камтар рӯ ҳафтода мешавед, дилшикаста мешавед, ки ё чӣ илҳом мебахшад ки боз давом медиҳед, яъне ба пуррагӣ даст намекашед. Занак. Чӣ қадар қувваи бузургу тавоно дорад зана? Бале. Оилаи шумо, ҳамсари шумо? ҳамсари ман, оилаи ман. Дар куҷо шинос шудаед? Мо дар ҳамин шаҳри Душанбе, ва асlan дар Инстаграм. Аҷоиб. Дар Инстаграм чақчақ кардем, ай пеши вохӯрдем. Ҳами як бор вохӯрдем, ду бор вохӯрдем. Чанд муддат гузашт ки шумо хеле қарори ҷиддӣ қабул кардед ки оиладор мешавед? Як моҳ пас якум бор якум свидания гуфти капо. Як моҳ пас. Як моҳ ба шумо якдигарро омӯхта тонистед ё фикр кардед ки ба ҳар ҳол одами ман аст? зани манам меган, ҳама оилаи манам меган беҳад ҳайрон шудан. Як моҳ нав мақсад як ду бор чақчақ кардем. Ман ми одамо тез мефаҳмам рости гап. Камтар худма таъриф кунам. Одамшинос. Камтар худма таъриф кунам. Одамои нағз, одамои бад тез да мефаҳмам, тез да мекунам дар мақсад. Зиндагитон мисли ҳамон замоне ки масалан шумо шинос шудед, муносибатҳо хуб, беҳтарин дар зиндагӣ ҳамҷоя вақте ки якҷоя зиндагӣ мекунед ҳамчун оила ҳамарӯза чунин аст ё ба ҳар ҳол нофаҳмиҳо ҳам ҳаст? Ҳаст. Ҳамиам як чизи важный. Як хел одамо, аммо агар ягон кас тамошо кунад, ягон кас агар шиноса мара, хай шумо медонем ба фикрам мо кам-кам хати оилаам блогериам мекунем. Бале. Ин саволро ман пешниҳод кардан будам. Блоги оилавӣ мебарем. Бале. Ҳаминҷа як чизи беҳад важный, як чизи муҳим аст. Хуб. ҳамин одамое ки тамошо мекунен, илтимос фикр накунен ки зиндагии мо беҳад хеле ранги кинои индийские хеле яхело мебинанд зиндаги мо хеле мебинанд оилаошон мебинанд тарафи мардаку инаби ё чи хеле зиндаги доранд афти зиндагии морави сар мешавад. Яъне шумо намехоҳед ки боиси сабаби ҷанги дига оилао шавед? То ина вай занаш да гул падарка каттима да парка ина занаша дӯст медорад. ба худо қасам умуман ин чизоро фикр накунед, барое ки зиндагии мо ҳам ҳами хеле морам ҳами яхе вақто ягон нофаҳмӣ мешавад. рӯзҳои шудагием ки ҳафтош қади гап задагӣ нестем. Бисёр мешавад. Яъне ҳарду ҳам хислати ҳардуи шумо ҳам вазбин аст. Қадами якум мондан барои ҳардуи шумо ҳам мушкил аст барои ошти шудан ё ки бале. Но як медони як чиз ҳами кам яхе вақто ҳами қаҳр кунию, ноз кунию, ҷанг кунӣ кам. Бисёрашне. Як рӯзҳо мегӯям неотъемлемая моя часть семейной жизни. Бе ин намешавад. қисми ҷудонашавандаи ҳаёти оилавӣ. ҳаёти оилавӣ. Бале. Барои ҳамун ҳеҷ вақт фикр накунед ки мақсад шумо ягон нофаҳмӣ дорен, ягон чӣ дорен, намешавад хеле зиндагӣ кардану ина ва ё нағз. Ягон кас, ягон одам, ягон оилае дар дунё нест ягон оилае ки нофаҳмӣ нашавад дар дарунош. ҳама оилада ҳаст. барои ҳамун манам ҳар рӯз гул падарка намекунам. мумкин ҳамун барои ҳамун видео барам ягон гул харам ба дурӯға барои видео мекунем. аки хеле фикр накунанд. барои ҳамун мегӯям ки аз пушти мо шуда одамо фикр накунанд ки зиндагии воё дигар хелаи зиндагӣ ва ё мо меҳру муҳаббат надорем, ё дорам мо надорем. Фикр накунед. ҳамин зиндагӣ ҳама зиндагӣ як хеле. Оилао як хеле. умуман вақти кам аст ҳунармандоне ки
дар тоҷикистон ба фикри ман бо оилаи худ блогро ҳам пеш мебаранд, яъне каме ба мардум наздиктар ҳастанд, аз ҳаёти оддии худам пешкаш мекунанд. Шудааст ҳолат ту масалан назари мардум ва ин чӣ гуна аст, намегӯянд ки ту ҳунарманд ҳастӣ, сароянда ҳастӣ, ин барои ту нест, намезебад. Будам хел фикро? Будам хеле фикро. Рости гап, аввал оилаам ҳамсарам гуфта буданд ки ҳами корро кунем, хеле блоги оилавӣ барем. Ман тарафдор набудам. Набудед? Ман гуфтам, ман санъаткору, ман ҳамин мақсад суруд, сароянда, ман чӣ дар кор, хеле чизо мақсад. Баъд хай чӣ шуд ки ғолиб баромаданам? хай зана мегӯям ку гапш лезва буромад. Гуфт кор шид. Не, як мақсад тои дараҷа не. Ман як чӣ мондум? Як условие мондум. Шарт. Як шарт мондум. Гуфтам, ҳамин корро мекунем, сар мекунем, ҳамин як моҳ видео мекунем, мепартоем инстаграмда. Хуб. Агар ман бинам ки ҳақиқатан ҳамин чӣ ягон казда маъқул натиҷа биёра, дасти мо ҳамин чиз омадааст, натиҷа биёра, просмотр биёра, лайк биёра, комментария бисёр биёра, сум биёра якеда масалан. Муҳим аст. Агар ҳам хеле чизо биёра ҳақиқатан ман бинам ки фоида ҳаст, мекунем дарш. Баъд як ҳафта, 2 ҳафта фаҳмидам ки чизи нағз буда. Инам як санъате рости гап. Бале, чун на ҳар кас метавонад ҳамин гуна як нақшҳоро, образҳоро офарад, нишон диҳад. Мебинем ки умуман дар ҳамин роликҳои ҳамҷояи шумо 2 нафар иштирок мекунед. Ки онҳоро ба навор мегирад? Ана ҳардуи шумо дар экран. Ки ба навор мегирад? Шахси сеюм? Бисёртар ягон ҳамун касе дар ҳамунҷо аз рафиқо, аз хештаборо касе боша, телефонро метиҳем дар дастшону, видео мекунанд. Бисёртар хоҳарои занам. Идеяҳо аст ки? Идео аз ду тараф. Аз ду тараф. Шумо ҳам пешниҳод мекунед? Бале. Аҷоиб буд. Бале. Бисёр видеоие ки миллион просмотрро гирифта. Масалан кадомаш? Масалан як видео дорем. Идеяи шумо? Як видео дорем, як 5 миллион просмотр дорад, чанд ка дорад. Вай таксари як болиш қати. Хуб. Наисагир ки як рӯз пеш 8 март болиш қати омада, болои ҳамсарам ва омада болои рӯжда болишта монданӣ мешавад, ҷиқидан мешавад. Ака мақсади шӯхия бо фикр меҷиқим ки вай почаш буда, калаш аёҷа мебурад, хеле нигоҳ мекунад, мақсад бо оста габрада мегирему, хеле типа ма болишта таги сараш дам. Хай тамошо кунем. Ғамхорӣ кардасед гӯё ки ғамхорӣ. Вай видео тамошо кунем, баъд мақсад мефаҳмеда. Ана меомада буд. Идеяи шумо буд. Идеяи ма буд. Бо чанд видео дига буд? 2 фарзанд доред? 2 фарзанд. Як духтар, як писар. Бале. Нигоҳ кунед, номи шумо Некрус, яъне тоҷикӣ. Номи ҳамсаратон тоҷикӣ, Ясмина. Номи фарзандони шумо духтарчаатон Ноэл ва писаратон Заид, агар хато накунам. Ин Наэл номи духтарчаатон. Ва ин номҳоро ки интихоб кардааст, чӣ сабаб шудааст, чӣ маъно дорад, метавонед гуфта? Номи духтарма ҳамсарам интихоб кардагиянд. Як кадом қаҳрамони ягон достон аз филм аст. Кадом филми амрикоӣ тамошо карда шида будем дар хона. Як онҷа як духтарак буромад, номаш Наэл буд. Мен ҳамсарамда беҳад маъқул шудам ин номи Наэл. Шумо ба чӣ? Ба шумо чӣ? хай рости гап ман як фикр кардам, гуфтам ҳамин азоб ба занак мекашад, хай майли ҳамин номи ҳамун кӯдака мона. Рост. Мақсад 9 моҳ, мақсад ҳамун кӯдака мегардона, бо таваллуд мекуна, бо калон мекуна. Мо мардако мерем ҳамин ягон сумкор мекунем, хона мебиёрем, бисёртар ҳамун қати кӯдако ҳамун занако анохи. Дар ҳақиқат чунин. Гуфтам хай бигзор ба хости ҳамсаратон шава. Ба хости ҳамсарам. Вақти фарзандама уже занам гуфтан тумон номша. Баробарӣ шава, на? Вақти бачам. Хуб. Баъд ҳамун номоро дар интернет хонда шида будам. Ба ин номои Наэлу Заид. Наэл мақсад агар гирем тоҷикиш Ноила мешавад. Номое ки ҳастанд ку мақсад дар чанд забонҳо ҳастанд, дар чанд ваё ҳастанд. Заид ва тоҷикӣ Заид. Номи тоҷикӣ аст Заид мақсад.
барои чӣ заид намондед? ами звучаняш хай маъқул шуд. маъқул шуд. Ам касе маъқул бошад заид бигӯям. Мо против не. беҳтарин. Мо хуб, Никрус, шудааст ягон маросим ки шумо рафтед, даъват кардан ҳамчун меҳмон, аз рафтагитон пушаймон шудед, дар он ҷо барои шумо шавқовар набуд. шумо меҳмон будед. меҳмон нишастеду аз вақти сарф кардаатон пушаймон шудед. шавқовар набуд. ҳастами хел маросимҳо дар зиндагии шумо? маросимои чӣ хеле телевизионӣ ягон вай хеле маросимҳое ки дар он ҷо аҳли ҳунармандон иштирок мекунанд, меҳмон ҳастанд ва камкам баромадан мекунанд. ҳамин гуна маросимҳо ҳаст? туя нағз намебинам. барои чӣ? маблағ он ҷо ку? ё не? туя нағз намебинам. барои чӣ? барое ки ами як ҷое ки одами бисёр аст. одами бисёр майли бо ҳама одамои чӣ ҳама хеш табор. хуб. як бояд баодоб шинида 3 соат озод нести. озод нести чӣ хеле ки нахоҳӣ озод нести. ҳама хеш табор ҳама бо мусиқии баланд. мо уже дар 24 солагим пир шидем. мусиқи ором мехоҳед? мусиқии ором мусиқии баланд намефурам. 3 соат дангардон. масалан шудааст ки ба туй даъват карданд шуморо ҳамчун ҳунарманд. дар он ҷо ана акнун тасаввур кунед ки надоданд? шудааст ин ҳолат? Нашудааст? Не ки шудаги ҳолатое ки баромад кардагем, не ки кида дағалтагем гуфтагабо. хеле ҳолато шудагиам. безеб. инак занг аст, биёд қабул мекунем. алло, ассалому алайкум. рӯз бахайр. марамат, номи шумо? номи Фурқат. гӯш мекунем саволи шумо ба меҳмони мо. мо ҳаминҷа бо ҳамроҳи дӯстам нахостем ба Никрус савол диҳем. марамат. Окей, Никрус, если не секрет, то сколько ты тратишь в месяц и на что ты их тратишь? саломат бошед. раҳмат. дақиқ буданро дӯст медоранд мардум, ҳама чизро мехоҳанд донанд. анакнун ба ин савол ҷавоб ҳаст? Фурқатҷон, раҳмати калон барои савол. ки медонад шояд пардохт кардан ян гуфтан гиред. номерои картаи гап занам. якбора. якум ба фикрам аку расходҳои оилавӣ. бисёр аст. ду фарзанда осон нест. калон бо кардан дар пойтахт. Бале. бо чӣ хеле аст мо хай вақте зиндагӣ бад нест, худо ба шукр хуб аст. экономам намекунӣ. чизи беҳтарин барои фарзанд мегирӣ. хайм хел нест. бихел намешад ба ин. барои мо расходҳои семейни оилавӣ, расходҳои фарзанд нархоша гем сколько? ҳамин дар маҷмӯъ дар як моҳ гуфтан чӣ қадар барои худатон барои зиндагӣ сарф мекунед. оли ба фикрам ҳоли дар бораи эҷодиёт нагуфтанд ки чӣ қадар сарф мекунед. агар гирем мақсад ина конкретно агар нарху навошад гап занем. ман открытия гап зада нағз ҳамин кушод гап занед. ду фарзанда 10,000 сомон зиёд меравад дар як моҳ. каша, памперс, мес, хеле чизо. хуб. бо ягон чиз ба маза мехарӣ, ягон ҷо мебарӣ, ягон ҷо вай мекунӣ. ами ягон қариб мумкин ягон 15,000 сомон қариб равад. баъд бисёр расходҳои зиндагӣ айма вайда либос. барои худатон. барои худам гирем агар бисёр либосҳои нав харидан нағз мебинам. ами як вай дорам, як слабост дорам гуфти гапо. баъд бо як чиз гап. ҳама вай либосҳоро ки зам мешаванд чӣ кор мекунед баъд? ауксион. ана бо безебӣ кор да чия ки ҳамин нафса бинеда. хуб. ҳами қаҷам шудаги бо дилидам бо меги гирам ягон не меги гирам ягон каза тақсим кунам бо мебини мега ин нест созай беста ягон рӯз мепушумша. бо ам хеле беҳад бисёр шудаги ҳамин фикра кардам дар кор ягон ё тақсим кардам ягон ҷо кардам дар кор намедонам. и чизу бо инам як чиз дигаре ки нақши
асосии ҳами расходуда бозӣ мекунад. Бисёри баъд солҳои охир ба мазахӯрия нағз дидам. аз намуди шумо маълум бисёри вақто зани ма беҳад ба маза авқот тайёр мекунанд, ҳама нағз. кадбону но бисёри вақто ҳами ресторанҳо рафтан, ҳами яхи рӯзо метавонам дар ресторан 3 бор дар ресторан авқот хӯрам. Ягон вақт да мақсад. ин ба зарари буҷаи оилавӣ намешавад? Мешавад. Не ки ака у қадар сахт не. Ма бо беғайр аз ин расходо, беғайр аз вай бо сум ҷамъ мекунам. Ҳар моҳ определён нархи суми ҳаст, определён суми ҳасте ки ма ҷамъ када як яъне фармоишот ба маросимҳо зиёд аст ки маблағ мебурад. бале. ана акнун як занги дигар аст, боз биёед қабул мекунем. алло, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. марҳамат, шунавандаи азиз, саволи шумо ба меҳмон. Мене савол дاشتم. Ду савол. хуб, Агар микробро ба филмҳо истифода кунам, оё мешаванд? На ки аз кӯдакиашон ира дошта бошанд. рости гап ҳамин саволи шуморо намедонам ник рӯз фаҳмиданд ё не, лекин ман нафаҳмидам. Якум савол чӣ буд? баландтар гап занед. хуб, мехостам аз агар продакшнаи филм истифода кунам, аҳа, қабул мекунам? Чиро қабул мекунад? агар ба шумо пешниҳод кунанд ки дар филм нақш офарид, Нақш. қабул мекунед? Қабул мекунам. худро дар образи ки дида метавонед, дар нақши ки? Ҳамин қаҳрамони асосӣ? ҳамин кас ки гирия мекунад ку постоянно гирия мекунад, мефаҳмам гирия кунад. аз ҳамин аз ҳудаи нақш яъне шумо баромада метавонед? ҳамин яхе вақто ҳамин хона дар ҳамин ҳафта ки бечора мекунам ку занам бовар мекунад, бароям фаҳмидагим ки актёрум бароям мешава ягон роли ягон одами зиқа бозӣ карданда ку метавонам ай дасту мебиёрам. беҳтарин. инак вақте ки анамид шумо оҳангҳо умуман барои суруд эҷод кардан, барои оҳанг кардан ба ҳеҷ кас пӯшида нест ки маблағи хеле хуб меравад ва оҳангу матнҳои шуморо ки эҷод мекунад? оҳангҳои сурудом як бародарам мекунад. Вай номи аслиша намедонам, бигем меша барое ки вай номи хеле вай дорад, ранги ҳамо номи хеле сценический ном дорад, яъне ки меган тахаллуси саҳнавӣ. тахаллуси саҳнавӣ. хуб, яъне ки меган бародармоз мусиқиҳои сурудомо мекунаду матнои сурудоро ки менависад? Орзуи Соев. Намедонам аз Орзуи Соев зуртар ба фикрам дар тоисон шояд наёбӣ. Шоири зуртар барои бо сурудо. Бо Орзуи Соев як плюси зур доранд. Аз ҳамон бигем ҳамон аз идеяи суруда нигоҳ карда, насрини суруда нигоҳ карда ҳам хеле матн менависанд. То есть ба оҳанг нигоҳ карда ё чӣ хел? мегӯям ку ба насрини суруд. То есть агар ягон кас биёяд ягон молодёжное направление, ягон чизои нав, чизои барои ёшо вай бошад, пад ҳамон менависад. матни суруда пад ҳамон менависад. мувофиқи хоҳиши шумо чӣ хеле ки шумо мехоҳед? мувофиқи хоҳишу мувофиқи таъби ҳамон суруд. аудитория ҳамон суруд, аудиторияи сароянда, мувофиқи аудиторияи сароянда. ягон барои ҷавонон метавонад бо ягон суханои нависанд ки ҳам барои ҷавоно, ҳам барои любое поколение. Барои любое поколение нағз менависанд. бо матнои менависанд ки тез дар ёди одам меистад. никрӯз, хушбахттарин рӯзи зиндагии худ гуфта кадом рӯзро ҳисоб мекунед? хушбахттарин саволи қиин рости гап. барои чӣ? барое ки намедонӣ кадом рӯзша хушбахттарин гӯӣ. рӯзҳои хушбахтӣ бисёр буданд дар ҳаёт. яке аз онҳо таваллуди фарзанд, дуюм фарзанд, рӯзи тӯй, рӯзи хушбахтӣ.
мушкилтарин бо ҳам бо яке аз рӯзҳои хушбахттаринам бигем мешавад вақте ки якум бор суруди ки аз ту ҳаст, суруди ту, суруди ҳамон каси дигар не, муаллифи аз они худат аст, мебарои дар ягон ҷо месарои мардум баробари ту мехонанд ку. Ана мирӯзам хеле як ощущение незабываемое дорад. ин кадом суруд буд? Суруди тату. биёед дар шакли зинда месароед каме барои мухлисонатон. Хоб. ва азизони дил нахустин маротиба дар доираи барномаи бетанаффус радиои ҳамсадону 94 FM ник рус бу садои зинда истиқбол гиред. اسم تو را تتو با شانه بنویسم عاشقانه تو که بدانی دوست بدارم تو نفری که خدا تو را به من داد تو بخبری که دلم به تو آمد بخشش بهترین برای بود که خوب نه آواز دم бале کسل امکان не ба ҳар ҳол беҳтарин ҳамин суруд яке аз сурудҳои дилнишинтарини шумо аст. оҳанги ки инсонро бо шунидан ба як ҳиссиёти муайян меорад, як ҳиссиёти аҷиб меорад. матни ин тарона аст ки аст? аз Орзуи Исоев. аз он кас аст. ҳамеша дар оҳангсозӣ танҳо бо ҳамон нафаре ки тахаллуси саҳнавӣ доранд бо он кас кор мекунед? бале. барои чӣ чунин маҳдудият бо дигар оҳангсозо кор намекунед? яхе вақто мешавад оҳангсозое ҳастанд ки боз бигем зуртар, боз таҷрибаи коршон калонтар. бале. но ами санъат як чизе ҳаста ки дар ами раҳи суруд кардан, дар ами оҳанг сохтану матн навистан, одамое яке пайдо мешаванд, сол ба сол одамое пайдо мешаванд ки фикру идеяш ба ҳамон фикру идеяи ту тоғрӣ мегиранд. мақсад як взгляд дорӣ, як намуд взгляд, як фаҳмиш. бале, як фаҳмиш дорӣ. барои ҳамун яхе одамо да удобнитар як кас дигар хати кор кардан, яхе дигаро дигар кас хати удобна кор кардан. инак Никрус, мо аз шумо пурсиданӣ рости гап инҷо саволҳое ки пешниҳод шуда буд хеле зиёд ҳастанд. аз ҳама рӯзе ки барои шумо мушкилтарин буд дар зиндагӣ, мудҳиштарин, шояд барои шумо вазнинтарин? вазнинтарин як ваз агар мушкил бошад шумо метавонед ҷавоб надиҳед. коротко ҷавоб метавонам. марамат. вафоти модар мушкилтарин аз ин мушкил як. бале. ки аст айни замон ба ғайр аз оилатон бо шумо? падаратон? падарам рости гап аз хурдии модарам хеле ҷудоштагӣ будам. хуб. як ҷоя зиндагӣ намекардам. робита надоред шумо? суст. як хеле вақто ну чӣ хел гум падар аст. ман мефаҳмам ки мақсад падарам. просто як мушкилӣ дар чӣ ки як ҷоя калон шудагӣ нестем. меҳр дар чашм ва ҳамин меҳр нест. проблема мида камтар. барои ҳамин ягона модарам да. аз бародару хоҳару апаву додару хеле надорам ягонта. ягона фарзанд шумо? ягона фарзанд. фаҳмам. хуб, инак давом медиҳем суҳбатамонро. гарчанд вақти мо кайҳо ба охир расидааст, лекин аз он сабаб ки мо ҳамроҳи шумо дертар оғоз намудем суҳбатро, кӯшиш мекунем ба охир бирасонем. айни замон ҳаст чизе ки дар зиндагиятон шумо мехоҳед онро тағйир диҳед? бале. чӣ аст? якумш режими хоб. хоб, ин якум дараҷа. якумш режими хоб. ба фикрам бисёр аст чизое ки тағйир медиҳед. бисёр аст. агар ба гузашта
Я можно сказать, постоянно собой недоволен. Постоянно собой аз недоволен. кадом сабаб шумо нисбати худ серталаб ҳастед? Серталаб беҳад ин серталаб. чиз халал намерасонад ки шумо пеш равед? Не, наоборот фоида мерасонад. Маҷбур мекунад ки ҳар рӯз хезиву кор кунӣ, ҳар рӯз хезиву ягон кор кунӣ, ягон суруди нав, ягон видеои нав, ягон идеяи нав, ягон кор кунӣ ки машҳуртар шавӣ, ягон кор кунӣ ки бисёртар кор кунӣ, ягон кор кунӣ ки оилаат бо нақстар зиндагӣ кунанд. бале чиро тағйир додан дар кор аст барои ин ба ғайр аз хуб ба фикри шумо? ба ғайр аз хоб бисёртар суруд ба забони тоҷикӣ кардам. рақсӣ ё дар жанре ки шумо месароед оҳистатар? Бисёртар рақсӣ. Ана ма як фикри чирам кардагӣ ки сурудои халқиам ягонта кунем барое ки ихе бо спрос калонтар меша гуфти гапо. талабот бисёр мешавад. бисёртар меша. Концерти сольни концерт додам. нақша доред? Нақша дорем. Бо лен чӣ мешавад? Лабанди. Анаме беғайр аз хоб бо лабанди. аз болоин чиз шумо бояд ғолиб биёед? Бале. ҳар рӯз бая дорам қатъиями лабанди. ҷанг доред? Ҷанг ҳар рӯз ба худо қасам. киро ғолиб карда истодааст? ҳозираш да ничия. баробар. барое ки хеле бигем ду суруд дар соли 2024 ба забони тоҷикӣ кардем, сар додем. ҳарди сурудо нағз рафт. чӣ ба 4 суруд, чӣ ба 5 суруд не, чӣ ба бисёртар не, чӣ ба 2 суруд. рост чӣ ба кам? Да 365 рӯз 2 суруд. 365 рӯза да як сол. бале. 2 суруд. барои бисёртар ҳамаи лабанди ягон оправдание дига нест. никрус ҳаст коре ки шумо дар гузашта ҳамон корро карда наметавонед, лекин имрӯз метавонед? Бале. чӣ кор? как раз ози дар бораи чӣ гап зада ҳисоб дадем ку гуфтам расхода чӣ меган? сарфу хароҷот. сарфу хароҷоти бисёр мекунам дар ҳами ягон чизи ба маза мехӯрам, ягон чизи вай мекунам, ягон ресторано мерам, стейк, ягон моҳӣ, ягон намедонам чизои морепродукти, ягон чизои ба маза, ягон чизи необычный. яъне пештар шумо сарфу хароҷоти зиёд карда натавонед, агар имрӯз метавонед? Имрӯз метавонам. боз ҳами як чизе ки худам фаҳмидам, ҳами мисолҳои наздик буд ки зиндагии ман тағйир ёфтааст. ба ҷиҳати хубаш? ба ҷиҳати хубаш. камтарак худ ман маладес гуфтам, да бигем меша. аз худатон розӣ шудед? бале. вақте ки ягон ҷо мераму фикр намекунам да кисам чанд сумай чизе мефурам мехӯрам. пештар бисёр фикр мекардед? бале. якум боре ки ман ҳамсари худма даъват карда будам ба як ресторан. хуб тарабхона. худо гуфта ҳисоб ки ами 200 сум 300 сум зиёд нашавад. шумо худатон ҳичи нахӯрдед? ҳичи нахӯрдам. бо ҳамсарам гуфтанд ки ман медонистам ки ман уже надорим, баром заказ намекард ягон чӣ. ана ми рӯзо будам. ана ки мо хоҳем оз метонем ҳамсарам хат ягон давлат дигар равем, дигар ҷо равем, ягон ҷое равем, гардем бо биёем. мақсад худо ба шукр, ҳазорон бор шукр. хуб аст. бале. давом медиҳем суҳбатамонро. азизони дил, ин радиои ҳамсадо аст. шумо метавонед бозам пайваст шавед ба рақамҳои 38 30 944 ва саволе ки пешниҳод карданӣ ҳастем. ҳамин сол агар ман хато накунам, як вақти муайян нофаҳмиҳо дар саҳифаи инстаграмии шумо бо ҳунарманди Русҷонӣ ва ҳамроҳи шумо сар зад ва бисёриҳо онро чунин баҳо доданд. шумо гӯё инро ба хотири пиар кардани худ карда бошед. ин дуруст аст ё ки чӣ сабаб буд? аз як ҷиҳат дуруст. аз як ҷиҳат ба ҳар ҳол дуруст. чӣ шуд? ҳамин вақте ки дар бораи ҳамин суруд гуфтанд,
азам тарафи ҳамон сароянда ҷонӣ. кадом суруд буд? дар бораи суруд мегӯям, дар бораи озмун. Хуб. Дар бораи ҳамин озмун гуфтан. Як озмуне буд ки ҳамон сароянда як 5-6 суруди худро дар саҳифаҳои интернетӣ паҳн кард ба ссилка. Вай сурудо ҳар як суруд як куплетиш холӣ буд. Хуб. ҳамаи сарояндаи навҷавоно метавонистанд гирану ягон чи худшон нав придумат кунанд, ҳамҷа ягон чи нависану хонану запис кунанд. ҳатман дар саҳифаи ВК ВКонтакте видео карда партофта ҳамин чиза ба хэштаги Epic Fit Johnny Morning гуфтан иштирокшии озмун ҳисоб мешавад. 5 кас финалиста интихоб мекунанд, баъди ҳам 5 кас финалист галасование мешавад гуфтан. ман аввал иштирок кардан намехостам, дидам ки бисёри бачаҳои худмон иштирок кардасан. Барафтам ами чизе будам кардему запис кардем. И як проекти якҷоя қатъи ВКонтакте буд. Барои ки ина ҳозир мебинем YouTube ва ё бисёриш маҳкам шудасан дар Россия ва ами площадкаи ВКонтакте ами ҳозир бисёри баъд ҳама ҷо сум додасан, мақсад ҳамкорӣ кардасан қатъи сарояндо, қатъи блогеро, ҳамаи проектҳои худшонро гирифтасан, барои пеш бурдасан кори худшона. ҳамон сомонаро пеш мебаранд. ҳамон сомонаро пеш мебаранд. аз он ҷиҳат бо хегирем агар ҳамо барои пешбарии ҳамо ВКонтакте карда будан амира совместный проект қади ҷони буд. Чӣ шуд? шаби соли нав объявит кардан 5 та финалист. Шаби соли нав 5 та финалист объявит кардан. номи манам ҳамуҷа. Беҳад хурсанд шудам. гуфтан як имконияти зур барои ягон сарояндаи нав, сарояндаи ҷавон, як имконияти беҳад наст. Шумо мешунаванд дар сатҳи байналмилалӣ мешунаванд, мақсад хеле воҳима карда буданд, сахти бад воҳима карда буданд. Чӣ шуд баъд финалист выбират кардан, байни ҳамон финалистҳо галасование шуд. ман як видео кардам инстаграмда партум, гуфтам Тоҷикистон. медонам ки тоҷико ҳама ҳамдигаро дастгирӣ мекунанд. ҳамин як чизи беҳад нағз дорем мардуми тоҷик, беҳад нағз. Дастгирӣ. Бале. як видео кардам, гуфтам мардуми тоҷик илтимос, ман метавонам ами озмуна буруму ғолиб шавам дар ами озмун, қади ҷони суруд бурорам. Барои ҳам дастгирии шумо омада дар кор. 60% галасование айма буд, 40% дигаш ай дига иштирокчиҳо. Хуб. Буридем озмуна. аввал як 5 моҳ хаб. Ягон гап чап нест, ягон гап хабар нест. Навистам, гуфтам навистам шумо алоқа да буромадем, гуфтан ягон чи дар кор нест, ҳамон чизе ки ту дар ҳамон студия дар Душанбе запис кардӣ, ҳамон овозота роӣ ку тамом. ман гуфтам ягон встреча намешад ҷони қати, ягон вай намешад, ягон вохӯрӣ намешад ҷони қати. гуфтан не, ягон вохӯрӣ намешад. гуфтам хай бо студиёи касбӣ доред. студиёи шумо зур, мақсад яке омадан мумкин аҳоҷа аз нав сабт кардан, чтобы нағз ба сифат чӣ кардан. гуфтан не, ҳеҷ дар кор нест, ягон вохӯриам намеша, ягон перезаписам намеша, ҳеҷ намеша, овозои запис кардагита роӣ кун, тамом. ман гуфтам фикр накунед, ман худам метавонам биём Москва. яъне қудрати молиявӣ доред. бале. бо ман гуфтам ки ман ҳамин рӯзои наздик Москва рафтаистам. гуфтам ман ҳамунҷа мешавам, ман ҳамунҷа будам. ман ҳамунҷа будам, навистам шон. гуфтан не, ягон хер вохӯрӣ нест. ба гуфтам хай ҳаминаш бам раҳмат. ҳамин суруд бурояд, самое главное суруд бурояд. хай гуфтам гап нест. як камтарига вақт мегузарад, мебинам ки ҷони ҳамон суруда тоқа сар дод, клип кард, сар дод. баъд навистам, гуфтам мақсади чӣ шуди, хеле гапу хабар шуд. гуфтам хай ҳозираш дар ин худаш тоқа сар дод, суруда клип кард. хай версияи қати ту якҷоя хондагитон дертар альбом мебурад, даруни альбомда ҳамон версияи шумо мебурад. хуб. ана иҷа уже маълум шид, одамое ки дар ҳамин сфераи суруду санъат, сурудбарорӣ, именно суруда паҳн кардан, ҳамин сфера дастанд, медонанд ки уже чӣ маъне дорад. бале. уже вниманиера нол кардасан, як тараф гирифтесанда. як суруда ду бор сар додан, аммо якум бор чизи сар метиҳан, ҳамон меравад. якум бор сар додан, ҳамон якум версияи тоқаша клип кардан, ҳама чӣ кардан, а версияи совместный уже ради галочки мегӯянд ку урусо, барои ҳамин
номашбакӣ. номашбакӣ хуб барои чӣ ба фикри шумо ҳамин хел шуд? Сабаб дар чӣ ба андешаи шумо? намедонам. шояд шумо беҳтар сароидед. не тои дараҷаи пастӣ намекунам ба фикрам. ё ки озмун ин озмуни ҳақиқӣ набуд. ба фикрам и озмуни чӣ хеле буд. проекти вконтакте буд. ҷони чизе ки машҳур кардани ҳамин сомуна. машҳур кардани сомуна. Чизе ки аз ҷони кардан дар кор буд, корша кард. хараш аё гузашт гуфти гапҳо чӣ хеле ки мардим мо мегӯянд сумша гирифт, корша буд кард. Тамом. Дигар хеле ятнасигад. Бо бисёртар қарам карда буд. хай гуфтам майлиш ҳамин бо гуфтам хай ҳаминаш баам худо бошкар гуфтам 100% майлиш. хай мада фоидаш намераса барои ки вай суруд як версияша худаш буровард клип кард. ай ман фақат дуруни альбом да о кай мебурад. хай гуфтам фахр карда мегардам ягон ҷода ягон каса нишон медиҳам ки ман ҷони қати суруд буровард ягон вақта. яъне ба ноадолатӣ шумо бисёр ғазабӣ мешавед. ана ҷои асосан ҷои қаҳр кардагим кай буд. баъд аз як чанд рӯз мебинам ки сторисҳои нави ҷониам мебинам нависаке шумо ғолиби озмуна ба голосование выбират кардем. ман бо як каси дигарам шанс метиҳам, як каси дигарам қатима суруд мебурора. ая ҷад гуфтам хай нағз. хай бо як каси дигар шанс мегирам. хай нағз гуфтам ака ҳеҷ фоидаам намераса ай озмун хеле буде. неки яке 5 дақиқа пас мебинам видео мебурояд дар саҳифаи инстаграми ҷонӣ. қатиам бача иштагиян дар студия. хуб сабт кардан. вохӯри ҷони бигем ай вай интервю гирифтесан, гап зесан, савол ҷавоб кардесан, видео кардесан ҳамон бача. баъд аз сар сабт кардесан, аз нав сабт кардесан суруда дар студия. анами момент уже камтарак уже қарам кард. барои чӣ? барои ки хоб агар ки ихе боша ами ду касда як хел имконият медоданд. тем более ки ман одаме ки ғолиби ами озмун бай одаме ки дополнительно шанс доданд. майли гап дар ин нест. ман намегӯм ки мара бояд хел мекардем вай қати бояд намекардем. не ҳардумон ба яхе вай мекардем муносибат мекардем. анамиҷа ҷони ҳаматарафа нишон дод ки намехоҳад қати ман суруда буровардан. ҳаматарафа нишон дода, ҳаматарафа. ман нақлтон кардам чанд бор и кор шудагия. чанд бор шудагия ман гуфтагем майли. бо ягон кор меша ман гуфтам майли. ҳаматарафа нишон ки намехоҳам ин суруда қати ман вай кардам. ба ман як видео кардам гуфтам мара мардуми тоҷик дастгирӣ кардагиан ҳамин озмунда. ҳамин тоҷико голосование кардагиан чӣ кардагиан. раст ки шумо қати ма ҳамин суруда буровардаи нестем. мо да тоҷико да шумо подачка дар кор нест гуфтам. гирин ҳамон суруд хутону буровардан гирин. ман дар кор нест гуфтам. мода хеле видео кардам паштам ки пагаш ҳай сар шид кард. ҳама инстаграм ба додувой ба инстаграм ба додувой омад. ҷони заблокировать кард мана заблокировать кард. ҳамсарма заблокировать кард дар инстаграм ҷони. бо як сутка баъда бо обратно ай блок гирифту. неки ҳам хел ҷавоб надоданд дига ҳеҷ нагуфтанд. мана бисёре савол метиҳанд мегӯянд ба ҳеҷ нагуфтанд чӣ мегӯянд охир. дуруст дар ҳақиқат шояд ҳамин лаҳзаҳое ҳам ҳаст ки инсонро дар ҳамин соҳа бо сабр будан, новбаста аз ҳар ҳолат кори худро давом додан бо қувваттару устувортар мегардонад. бале ана бо як чизи муҳиме ки шумо гуфтен ина барои хайп кади яхело мегӯям барои хайп кади барои пиар барои пиар. агар ман ҳамин корро намекардам ман аз ҳамин озмун ягон фоида намедидам. фақат ҳамин шуд фақат натиҷаи ҳамин озмун. не ки ман чӣ хегӯм ман ҳамон моменте ки ҳамон видео қати ҳамон бача буромад аҷони 2 минут пасаш телефон ҳамондум видео кардам чизе ки дар ҳамин қалб буд чизе дар дилим ҳамаша гуфтам холӣ кардам. ман хеле аждад намекардам ки хеле хайп меша. ҳама саҳифаи ҷони да дуромада комментариёда ҳама номард ҳарчи нависан. ҷони ам бидем як комментариёшо кушт як момент.
аз як ҷиҳат барои вай кас ҳам маҳбубият болотар рафт, чун аудитория ба он ҷо ҳам таваҷҷӯҳ зиёд шуд. хуб, давом медиҳем суҳбатро. умуман дар анамин эҷодиёти шумо вақти масалан ягон консерт, ягон саҳна баромадан шудааст, ягон ҳолати ғайри чашм дошт ки шумо интизор набудед, намедонистед, хандовар буд ё ки дардовар буд? шудааст ҳамин хел ҳолат? хандовар ба фикрам сахт хандовар аст. як тақрибан як ду ҳафта пеш, хуб, чӣ шуд? намегум дар куҷо, майлаш баромад карда иста будам. ами як поёна нигоҳ кардам дар ҳамун танцпол, майдони рақс. майдони рақс, як мардак ғелдагӣ. хуб, ғелдагӣ ба мақсади не ки саломатиш ба. хуб, шумо фаҳмидед барои чӣ ғелдагӣ. ҳамаштаги ба мардак ғелдагӣ дар байн. хоб, ҳеҷ кас безобитам накард? ҳама нигоҳ доранд, як кас намебиянад. бо чанд рафиқи дига доштан, рафиқои номард мегӯянд ко. рафиқои дига дошт, вай ҳамунҷа ғелиду, рафиқош хестан рафтан. мақсад мо қатъӣ не. ин чӣ буд? Ин тӯй буд ё ки ягон шабнишинӣ буд? як шабнишинӣ буд бигем мешавад. яъне ин ҳолати нодуруст аст вақти бетарафанд дӯстон нисбати ҳамдигар. умуман ба фикри шумо марди ҳақиқӣ ин кист? марди ҳақиқӣ? киро мард ҳисоб мекунед? марди ҳақиқӣ одаме ки ба ягон як чанд хислат дора марди ҳақиқӣ ба гуфти ман. асоситаринаш? асоситаринаш саволои ман мушкил аст. як чиз мегӯянд ку корыстность мегӯянд ку. ҳама чизе ки ман нағз ғараз. одамое ки ғараз доранд. дар дил ғараз доранд. ман одамое дагим ки то як фоида набошад салом намекунанд. анам хеле одамои беҳад шумо мебинам. бад мебинем. одамое ки ами то як кас ягон фоида набошад, то ягон вай набошад, гап намезанад, дар даст наметиҳанд, як саломам намекунанд. бисёр аст дар ҷомеаи мо имрӯз ҳамин гуна одам? бале, беҳад бисёр аст. ҳам пойтахтҳои бисёри давлати дунё ҳам хеле мақсад чи хеле ҳамаи давлатҳо пойтахтош ҳам хеле. сабаб дар чӣ бошад? сабаб дар чӣ ки пойтахт шаҳри калон, ҳар кас дар пойтахт зиста наметавонад, ҷои худро ёфта наметавонад. як қисми нони хича буридаи нони хича ёфта ҳар кас наметавонад дар пойтахт, бояд бақувват бошад. ҳисси бахилӣ баланд аст. ана як хело ҳастанд ки мешкананд, ҳамин вақта мешканану ба раҳои уже чӣ хегум ба ҳамаи раҳо мераванд, анде ягон зарар расонанд, ягон фоидаи худро набинем гуфта ба ҳамаи раҳо мераванд. одамое ҳастанд ки фақат дар роҳи дуруст ягон принсипи худшон надоранд ки ман ҳамин корро намекунам, не ки ягон кас камбудӣ ҳам надоранд, зиндагишон ҳам мебаранд. яхе одамое ҳастанд ки мехоҳанд ҳамин анде ҳамин ягон морборӣ ягон ҷо дуроянд, дили ягон каса ёвану ягон фоида бинанд. бисёртар гирду атрофи одамои ягон бизнесмено, ягон одамои сумдоруда мебинӣ, ҳамин як 4 кас 5 кас гирду атроф. нафрататон мебиёяд ба ҳамин хел? бале. ба чӣ гуна инсонҳо ҳавас мекунед? ба инсоное ки якумаш мисли ман хубанд. принсипҳои зиндагии худшон надоранд. бале. бигем аз барои ягон чиз шуда аз принсипҳои худ намегузаранд. якумаш. дуюмаш ки одамое ки ғайбат намекунанд, беҳад нағз мебинем. одамое ки ғайбат намекунанд, одамое ки дар фикри чианд. ман як рафиқ дорам, номаш Ҷасур. хуб, мешини хатиш ҳама вақт дар фикри чия? чӣ кор кунем? бисёртар пешравии кору зиндагии худаш, зиндагия нағз барем, сум кор кунем, зиндагия пеш барем. чӣ кор кунем? хеле кунем, может ягон ресторан кушоем, может хеле кунем, может хеле кунем. пастайна корда. хичам ҳамин бачаи корӣ пастайна корда. фикраш фақат ҳамин фикри як аз дига, гапи як аз дига, ғайбати як аз дига, вай хеле кад, вай миллион кор кад, вай уқарас кад.
умуман ёра бичи хеле кардан ва ёра бичи хеле кардан умуман хеле чизда кор надорад. ана некрус тасаввур кунед вақте шумо бо ҳамун дӯстатон нишастед ба ҳар ҳол нобаст аз он ки шумо месароед вақти ҳамроҳ нишастан дар сари шумо ҳам ягон фикр нақшо пайдо мешавад ки дар оянда ягон тиҷорати худро кушоед ки даромади мунтазамнок доимӣ доштагӣ бошад. бале бале бо ҳамроҳи ҳамин рафиқмам бисёр фикр мекунем ки ваям рафиқмам як ҳами чиёра ресторатор сфераи ресторанда кор мекунад. ягон ҷора мегирам обод мекунам мақсад кор мекунам. яъне оянда тарабхона мекушоед гӯям агар хато мекунем ё не? ман ҳамин планоя доштам неки ҳамин нақшао доштам неки ҳозир ҳамаи ҷалбма гуфтам ҳамин 2025 ҳамаи ҷалбма сурудонда мекунам. беҳтарин як сол фақат сурудои тоҷикӣ суруди нав ба қариби сар дода будам припевшай суруди Манижа Давлатова истифода бурда будем. Чӣ ба аку зарур нест ҳатман ранги Манижа Давлатова кунем. кавер шавад. Кам дар кавер по-своему кунем. Баъд ман худ намедонам чаро ман дӯст медорам туро ҷои бо ин ҳама бераҳмият иша гирифтем. падаму мусиқӣ туғрӣ кардему. аввал якум идея ҳамун меҳронда омада буд саржда. ба фикри шумо мардум инро чӣ гуна қабул кард? танқид бисёр буд ё таъриф? беҳад нақс. ман хиёл кардам ки ҳозир суруда сар метем таги гап намемонед. таги гап намемонем. бисёри комментариё чӣ мешаванд? суруда ҷазир кардем суруди ҳамаи қад суруди наву ҷазир кардем. неки вақте ки дар он комментариё хондум 100 комментария ягон негатив нест. ан ҳаминҷо ҳайрон шудам 100 комментария ягон негатив нест. ҳама гуфтанд суруда дубора зинда кардем. худи сароянда ба ин чиз чӣ гуна гӯем таваҷҷӯҳ кард? худи Манижа Давлатова. мо ҳамин масъалан бисёр фикр мекардем. як рӯз орзуи иҷозат нагирифта будед шумо? иҷозат нагирифта будем. чӣ шуд? вақте ки орзуи Исоев куплетоша нависта, куплетоша мо худмон кардем. куплетоша нависта буд. ман орзуи Исоев гуфтам акай орзу як идея ҳаст, як суруди кӯҳнаро гирифта припевша истифода бурданем суруди навда. неки куплетоша худмон карданем. аввал акай орзуи хеле хуб қабул накардан. идея маъқулшон нашуд. оли намедонистан чӣ сурудае. мондем мусиқа дар мошини акай орзу мондем. ба ми хондум вайша мелодияша хондум мотивша хондум баъд припевшда ман худ намедонам чаро яке акай орзу ранг рӯш дигар шид. беҳад маъқул шид. шиштем ҷошда навистанд куплети мана навистанд хондем беҳад маъқул шид. акай орзу гуфтанд ин суруд обязательно мақсад зур меравад. баъд гуфтем чӣ кунем ами апаи Манижа хати ягон робита дорем шумо? як бор хатишон гап мезадем як илтимос мекардем ами суруда мо сардем иҷозат гирифтанд. ман гуфтам аввал суруда тайёр кунем баъд барем апаи Манижа нишон барои ки ҳозир мо мерем ба дасти хушк ба дасти хушк мегӯяд чӣ мекунанд чӣ хеле мекунанд суруда чӣ мекунанд тайёр кунем барем. ба акай орзу гуфтам гӯш кун некруҷон Манижа беҳад одами хуб аст. беҳад одами хуб аст. бовар кун. тим боле ки хеле суруда кардем сарте ҳамун ягон ҷуда навист ки авторои ҳамин суруд аз он ҷумла Манижа Давлатова. бале. ҳамин акай орзуя гапша гӯш кардем. партофтем суруда. сразу бинем апаи Манижа репост кардан хушонда. репост кардан дар Инстаграм навистам раҳмати калон апаҷон навистам. барори кор бародар навистам. хеле дастгирӣ кардан. подписатсия кардан апаи Манижа. ҳамин реаксияшон дидам. бо чанд бор дига сторис карда будам ба ҳамин суруд ба ҳамин версия ки мо карда будем ба ҳамин чанд сторис кардан. бо рӯҳ баланд шудед шумо? беҳад рӯҳ баланд шудем. ки қадаматон дуруст буд. бале. агар апаи Манижа бинам раҳмати калон як бор дига. раҳмати калон апаи Манижа ҷон. агар гапотон дуруст бошад биёед ҳамин сурудро камтар дар шакли зинда шумо месароед. тайёр ҳастед Никрус? бале. мармат. бевафо надорӣ аз дилам хабаре ғами ту бенӯшам
همه شب درونی کبره ای با تو سپاس ناسپاسی من عاشقی تو هستم و نیستی ولی دمشونوی التماسی من دل با دلت بستم و نیستی ولی نفس نفس هوای عشق برای من تمام شده این زندگی حرام شده بهوده خارم میکنی من خود نمیدانم چرا من دوست میدارم تو را من خود نمیدانم چرا من دوست میدارم تو را با این همه برمیت من دوست میدارم تو را با این همه برمیت من دوست میدارم تو را زنده باشید نیک روز اولی. سلامت باشید. یگان رقم هست که شما همین رقم رو دوست می‌دارید حتی کوشش میکنید که بر اومدن روزی بر اومدن سرودو هم همون سنه باشد. یگان رقمی دوست داشته خود رو دارید برای چی سه؟ برای که 3 ایول دن рождения ما آها 3 февраль зодрузи модарам буд. خوب занмам ҳамсарамам агар инстаграмшо бинед ясми се бале. ясми се барои ман ҳамин рақам маъқул чиба намедонам маъқул ҳамин рақам عجیب. از همه سوال بسیاری که مخلصان شما به شما میدهند بسیار همین سوال رو به شما میدهند کدوم است؟ احمد دادید؟ як ду саволе ҳаст ки дар бораи санъат саволе ҳаст ки дар бораи ҳамин чизое ки оилавӣ мекунем аз санъат бисёр вақтҳо мегӯянд ҳамун ҷони хати чиши чӣ баи хеле кард ҷони бисёр вақтҳо ҳамин саволо همین سوال رو پیشنهاد میکنم. ҳамин саволо метавонанд бо як саволи дига мегӯянд ки ака росте ки ҳамсартон 5 сола шумо калона гарани бисёр ҳамин саволо метавонанд бисёр меясон ҳамин саволо. خب اینک گفته میتونید 2024 سال برای شما چگونه سال بود؟ چی خیلی مثلا نگاهی شما شاید تو یک اندازه به حیات تغییر یافت یگون کار رو نخستین مراتب در زندگیتون کردید یگون دستاوردهای نو شد بله بله چگونه بله بودم 2024 برای شما؟ соли 2024 бигем аввалин қадамои ма дар эстрадаи тоҷик برای شما همین خیلی برای سوق من. می شود. поп музыкаву эстрадаи тоҷик якум қадамо ду суруд сар додем ҳамин суруди тату сар шуд васалом то он нафарӣ. خب شما اگر امکان می داشتید با همون نیکروزی خوردکک امکانی و خوردن می داشتید چی می گفتید برایش امروز؟ сум ҷамъ шӯхӣ дорам میگویند تگی هر شوخی حقیقت است به هر حال درست هم مبلغ باید جمع کنند. ман дар ҳаётам хеле одамам рости гап бояд дар 10 минут я 3-4 шӯхӣ кунам обязательно. بهترین агар ҷиддӣ гирем ҷиддӣ ҷавоб диҳем ҳамин савол ба аз хурдӣ бисёртар мегуфтам бо модар вақт гузарон бисёртар барое ки ман дар душанбе зиндагӣ мекардам модар дар чикаго зиндагӣ мекардам бо мегуфтам ки аз пайи санъат шав барвақттар аз пайи сурудои худат шав сурудои тоҷикӣ сарте сурудои тоҷикӣ бисёртар як суруд дар як сол не ду суруд дар як сол не бисёртар вақт бисёр вақтҳо ҳам як суруд дар як сол ду суруд сар медодам дигар вақтҳо ҳами мегаштам ҷурабозию ҳами рафиқу ёру хеле исбос гаштам. мегуфтаҳоятон ба نیکروزی خردسا و زیاد بوده است بهترین. کدام آرزوهای کودکی شما تا امروز عملی نشدند دولو؟ کدامشون عملی شدند؟ کدامش عملی شدند؟ بله و کدامش نشده است دولو؟ همی بگیم ما فکر کردن نمیتونستم که تا همین روزانتر даже میرسم برای چی؟ برای که ягон кас мешиносада сурат мегирада дар ёдам мебиёрам мегуфтам як вақт ман официант пешхизмат будаму валиҷон азизова
пешхизматш будам ҷонибек муродов вақте ҳами сарояндо меомадан як ресторан дига да кор мекардам ресторани тоқӣ меомадан ман давида заказа мегирифтам ҳама медонистам ки ҳами сароянда омадагар ягон абедкуния ягон авқотхӯрия меомадан ҳатман ман мегирифтам заказшо чунки шумо ба ҳамин соҳа ишқ ҳавас доштед ишқ ҳавас ман мехостам ай пеши бинам да ҳама вақт ҳамо сарояндо имрӯз дӯстӣ доред вақте ки ба ҳамин муҳит ворид шудед то чӣ андоза дар он ҷо самимият ҳаст инсонигарӣ ҳаст дӯстии ҳақиқӣ ҳаст бе ниқоб бе дигар чиз рости гап ягон дӯсту рафиқи аз санъат надорам бугима мешава барои чӣ намедонам ба худо ҳаст одамое ки мақсад мо ҳамдигар фаҳмӣ мақсад уважение як вақто эҳтиром иззат санъати ҳамдигари мо маъқул мақсад ҳамин санъати Сафар Муҳаммад маъқул як вақто ягон чиз менависем ҳамдигаримон ягон гап мезанем ягон чахчах хеле атак ҳар рӯз хеле дӯсти ҳар рӯз якҷоя будан не ростига як сол пеш соли 2023 ба худ чӣ гуна маслиҳат медодед ана 2024 ба охир расидааст як сол пеш агар ҳамин ҳозира фаҳмид шо нигоҳи шумо ба зиндагӣ бошад ба худатон чӣ маслиҳат медодед чӣ кор кун чӣ гуна бош чӣ гум ҳар як чизе ки ҳар як идея ки дар сарат мебиёя фикр накарда сразу рафта ҳамун корро накун барое ки ҳамин соли 2024 2023 ҳам шуда буд чанд чизое ки зарари именно пулӣ расонда ба ман метавонистам то вақт ягон мошин гирам ягон чизи дига гирам яъне барбоду бенатиҷа рафт бале просто пулам хел рафт гемеша чӣ хеле мешини ягон идея дар сарат мебиёя меги ҳозир ҳамин корро мекунам хеле кору зур мешава меша мерай ҳамонҷо расход мекунӣ кор намеша яъне аввал бояд дурусттар фикр кунӣ аввал бояд чуқур фикр кунӣ ман баъд бисёр ҳамин ҳар чизо фикр мекардам хеле кунам айпаи кор шавам айпаи вай кор шавам баъд фаҳмидам ки ҳамин истеъдода худованд додагия ҳамин чизда расход кун бале ҳама вложение зур барои бизнес идея бугӯй ҳамин овозам худам худатро бояд худман бигем я бизнес проект вложение мекунӣ суруд мекунӣ расход мекунӣ бо фоидаш мебиёд барои соли 2024 барои баъзе муваффақиятҳое ки шумо ба даст овардед бисёртар саҳме ки зиёдтар аст ба ғайри шумо ба киҳо раҳмат гуфтанӣ ҳастед ба киҳо раҳмат гуфтанӣ ба фикрам пеш аз ҳама ба аудиторияи худатон бале ба ки раҳмат барои ба ҳамсарам ҳамеша дастгирӣ мекунам ҳамеша баъд барои худам да раҳмат гуфтанем ташаккури зиёд инак Никрус, гарчанд ки суҳбати мо хеле самимона бисёр инсон мехоҳад ки он соатҳо давом карда бошад вале ҳар оғоз анҷоме дорад ва аслан ин анҷоми мо бояд кайҳо мешуд лек аз он сабаб ки мо хостем ҳамин суҳбати мо то андозае дар шакли васеътар пешниҳоди шунавандау тамошобин шавад онро бо шумо давом додем ман дар ҷоддаи санъат дар ҷоддаи эҷодиёт ба шумо пеш аз ҳама орзу мекунам ҳамеша сеҳат саломат бошед дар зиндагӣ ҳамроҳи оилаи худ хушбахт бошед ҳар он нақшае ки дар дили шумо аст ба ғайр аз шумо каси дигар намедонад бигзор ҳамон нақшаҳо ҳамон орзуҳо ба ҳаёт татбиқ шаванд амалӣ шаванд интизори албатта таронаҳои нави шумо ҳастем интизори консертҳои шумо ҳастем шахсан ба шумо барои ташрифатон аз номи ҳайати эҷодӣ радиои ҳамсадо сипос мегӯям бори дигар хуш омадед ва шумо ғуллаҳои баланди эҷодӣ таманно доранд раҳмати калон як бор дигар раҳмат ки даъват кардем раҳмат саломат бошед хуш омадед бори дигар саломат бошед азизони дил ана ҳаминҷо фурсати барои барномаи бетанаффус ҷудо карда шуда ба охир мерасад давоми ин муддат бо шумо будам ман Зарнигори Рустам ва меҳмони имрӯзаи мо яке аз сарояндаи ҷавон хушсадои тоҷик Никрус мо бошем бо шумо то ҳафтаи оянда хайру хуш мекунем ҳамеша бо мо дар амони худо бошед хайр азизони дил бетанаффус бо Зарнигори Рустам.